салом бинандаҳои азиз, инсоният дар таърихи худ ба равандҳое дучор шудааст ки ҳаёти минбаъдаи онҳоро ҳамин равандҳо муайян карданд. дар байни чунин равандҳо муҳимтаринашон ваҳдат, оромӣ, суботи сиёсӣ ва таҳаммулпазирию якдигарфаҳмӣ мебошад. мавзӯи баррасишаванда имрӯз дар барномаи замон ва ҷаҳон ҳамин падидаҳо мебошанд. барои шарҳу тафсири ин мавзӯъ ба телевизиони Тоҷикистон корманди Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон номзади илмҳои сиёсӣ Саидулло Қувватзода даъват шуданд. истиқлол, ваҳдат, оромӣ, амният чӣ гуна падидаҳо ҳастанд? ҳам истиқлолият, ҳам ваҳдат, ҳам сулҳу субот ино аз арзишҳои бисёр болои ҷомеаи инсонӣ маҳсуб меёбанд ва боиси ифтихор аст ки имрӯз дар фазои кишвари мо ҳам истиқлоли озодӣ, ҳам ваҳдату ягонагӣ побарҷост ва имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон дар зери ливои ин арзишҳои миллӣ ҳаёти осоиштаву ҳаёти хушбахтонаро ба сар мебаранд. дар пайи равандҳои бисёр ҳасоси сиёсӣ, муборизаҳои геополитикӣ ва таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир маҳз ҳамин арзишҳо зери хатар ҳастанд ва осебпазир гардиданд. имрӯз ҳамагон хуб медонанд ки ҳифз карда тавонистани истиқлолияти давлатӣ, соҳибихтиёрии давлатӣ, таъмини сулҳу амният дар кишвар, ваҳдату ягонагӣ дар кишвар дигар кори соддаву осон ва кори оддӣ нест. ва имрӯз барои таъмини амнияту субот дар ҷомеа ҳифз карда тавонистани соҳибихтиёрии давлатӣ пешорӯи ҷомеа, пешорӯи ҳар як фарди алоҳида вазифаҳои мушаххасу муайянро мегузорад ва ҳар як фарди ҷомеа бояд хуб дарк кунад ки дар ин ё он сатҳ сулҳу амният дар кишвар, дар ҷомеа ва таъмини соҳибихтиёрии давлат аз ӯ вобастагии муайян дорад ва ҳар як нафар бояд рисолати ватандории худро дарк кунад ва бояд донад ки сулҳ, субот, амният дар кишвар асоси таъмини рушди иқтисодию иҷтимоии ҷомеа ва асоси расидан ба зиндагии шоиста барои ҳар як нафар маҳсуб меёбад. имрӯз доштани як кишвари соҳибихтиёр, як кишвари соҳибистиқлол боиси шараф, боиси сарфарозӣ, боиси ифтихори ҳар як миллату халқият маҳсуб меёбад. ҳар як давлат, махсусан давлатҳои рӯбатараққӣ зери таҳдидҳои бисёр шадиди геосиёсии бозингарони сиёсӣ қарор доранд ва ҳар лаҳза таҳдиду хатарҳо равона шудагианд барои халалдор сохтани соҳибихтиёриву соҳибистиқлоли ин ё он давлат ва зери таъсири ҳадафҳои геосиёсӣ қарор додани ин ё он давлат. ва дар ин замина ҳифз карда тавонистани соҳибихтиёрӣ яке аз шартҳои асосии таъмини ҳастӣ ва абадияту устувории давлати миллии мо ба ҳисоб меравад ва ҳар як фарди ҷомеа бояд инро хуб дарк кунад. ва имрӯз бо ҳасосу шадид гардидани равандҳои сиёсӣ дар ҷаҳони муосир, зиёд гардидани шумораи бозингарони сиёсӣ дар ҷаҳони муосир, даъвои абарқудратӣ кардани баъзе аз давлатҳои дигар боис ба он гардидааст ки имрӯз роҳу усулҳои таъмини сулҳу амният, субот дар ҷомеа дигаргуна шаванд ва аз он роҳу усулҳои анъанавие ки пештар кор гирифта мешуд, имрӯз он роҳу усулҳо ба кор намеравад ва имрӯз зарур аст ки мо механизм ё роҳу воситаҳои таъмини сулҳу амниятро дар кишвар бояд навсозӣ кунем ва аз онҳо рӯи кор гирем. кадом омилҳо метавонанд амнияту оромии кишвари моро, зиндагии осоиштае ки мардуми мо имрӯз доранд, устувортар нигоҳ доранд? равандҳои ҳасоси сиёсӣ дар ҷаҳони муосир нишон дод ки агар аз як ҷиҳат устувории давлат ба рушди иқтисодии он вобаста бошад, аз ҷиҳатҳои дигар ташаккули худшиносии миллӣ, ташаккули зиракии сиёсии ҷомеа ва баланд бардоштани сатҳи худогоҳии ҷомеа ва дар ин замина ташаккул додани рисолати ватандорӣ дар замири ҳар як фарди ҷомеа аз шартҳо, аз заминаҳои маҳсуб меёбад ки
маҳз мо ба воситаи инҳо метавонем истиқлолияти давлати худ соҳибихтиёрии кишвари худро таъмин карда бошем. барои сармоягузорони хориҷӣ суботу амният чӣ аҳамият дорад ва сайёҳӣ ки яке аз соҳаҳои муҳим ва манфиатовар дар ҷомеаи ҷаҳонӣ барои кишварҳо пазируфта шудааст. Барои ҷалби сайёҳон ҳамин арзишҳо оромию субот чӣ нақш дорад? асоси рушди иқтисодии давлат, рушди иҷтимоии давлат, пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа маҳз амният, сулҳу суботи комил дар ҷомеа мебошад. Ва бе таъмини амнияти комил рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷомеа ғайриимкон аст. Ва имрӯз медонем ки рушди давлат аз сарчашмаҳои гуногун таъмин карда мешавад. ҳам аз сарчашмаҳои бюҷети давлатӣ, маблағгузории дохилӣ ва ҳам бо ҷалби сармояи хориҷӣ. Ва имрӯз дар иқтисодиёти ҷаҳон ҳам бисёр маъмул аст ки дар он давлате ки сулҳу амнияти комил побарҷо нест, сармоягузорони хориҷӣ, институтҳо ё ки ниҳодҳои молиявии ҷаҳонӣ ҳеҷ вақт дар он давлат маблағгузорӣ ё ки сармоягузорӣ намекунанд. Ва имрӯз шумо бинед ки дар кишвари мо чӣ қадар лоиҳаҳои сармоягузориҳои хориҷӣ татбиқ мешаванд ва рушди иқтисодии кишвари мо таъмин аст. Ва яке аз сабабҳои асосии рушди устувори иқтисодии кишвари мо ва махсусан шумо бинед ки дар соли 2020 ки бисёр соли вазнинтарин дар ҷомеаи ҷаҳонӣ буд бо паҳншавии бемории фаровгири COVID-19, новбаста аз ин рушди иқтисодии кишвари мо таъмин карда шуд. Ва албатта заминаи асосии он ин сулҳу амнияти побарҷо дар кишвари мо аст. Ва яке аз заминаҳои таъмини сулҳу амният ҳам дар кишвари мо ин рушди иқтисодӣ аст. Яъне сулҳу амният мусоидат ба он мекунад ки давлат рушд кунад аз ҷиҳатҳои иқтисодию иҷтимоӣ фарҳангӣ ва рушди иқтисодию иҷтимоӣ фарҳангӣ мусоидат ба он мекунад ки сулҳу амният ҳам устувору побарҷо боқӣ монад. Ва имрӯз мо намунаи онро дар кишвари худамон баръало дида истода ҳастем ки аз як ҷиҳат агар сулҳу амнияте ки дар кишвари мо таъмин аст мусоидат ба он карда бошад ки давлатҳои хориҷӣ, ниҳодҳои гуногуни молиявии ҷаҳонӣ, фардҳои алоҳида дар кишвари мо маблағгузориро дар соҳаи иқтисодию иҷтимоӣ, махсусан дар соҳаи саноат бештар карда бошанд. аз ҷиҳати дигар таъмини сулҳу амният дар кишвари мо мусоидат ба он кард ки яке аз соҳаҳои бисёр маъмултарин дар ҷомеа ҷаҳонӣ соҳаи сайёҳӣ низ рушд кунад ва шумораи сайёҳон дар кишвари мо шумо бинед ки сол ба сол зиёд гардидаанд ва инам яке аз сарчашмаҳои асосии зиёд гардидани маблағгузорӣ ҳам ба соҳаи иқтисодию иҷтимоӣ, ҳам баланд гардидани даромаднокии аҳолӣ мусоидат мекунад. Ва ин нишонаи он аст ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба кишвари мо ҳамчун як кишвари амн ва дорои суботи комил менигаранд ва дар феҳристи баҳогузориҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам кишвари мо махсусан пойтахти Тоҷикистон ба он кишварҳои амн ва шаҳрҳои дорои таъмини амнияти комил ворид гардидааст. Ва имрӯз мо соҳиби давлати соҳибихтиёр ҳастем. сулҳу амният дар он побарҷост. миллати мо оромона дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ, муттаҳидӣ тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеаро рушду тараққӣ дода истоанд ва пешорӯи мо вазифаи ягона ҳифз карда тавонистани ин арзишҳо меистад. ҳам ҳифз карда тавонистани сулҳу амният дар кишвар ва ҳам ҳифз карда тавонистани соҳибихтиёриву соҳибистиқлолии кишварамон меистад. ва дар ин замина бояд ҳар як фарди ватан рисолати баланди ватандориро дарк кунад ва бояд донад ки имрӯз кишвари мо ба шаҳрвандоне ниёз дорад ки онҳо дорои тафаккури баланди илмӣ бошанд, тафаккури баланди таҳлилӣ бошанд ва ба ҳамаи ҳаводиси сиёсие ки дар ҷаҳони муосир рӯй медиҳанд аз нуқтаи назари таҳлилӣ баҳогузорӣ карда тавонанд ва хатарҳои онҳоро барои кишвари мо хуб дарк кунанд ва кӯшиш кунанд ки кишвари худро сулҳу амниятро дар он аз ин гуна таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир ҳифз карда бошанд. шумо гуфтед ки яке аз омилҳое ки метавонад ба оромию амният дар ҷомеаҳо мусоидат кунад ин рушди иқтисодию иҷтимоии кишварҳо мебошад ва таъмини зиндагии шоиста ба мардум. аммо
дар чанд соли охир мо дар баъзе кишварҳои шимоли африқову шарқи наздик мушоҳида намудем ки дар баробари оне ки баъзе кишварҳо иқтисоди пешрафта доштанд, мардуми онҳо ба як зиндагии хуб даст ёфта буд, дар он ҷо низоъҳо сар зад. вобаста ба ин ҳолатҳо шумо чӣ назар доред? равандҳои сиёсӣ, бозиҳои сиёсӣ бисёр ҳассос, печида, ногаҳонӣ ҳастанд ва ҳар як раванди сиёсӣ бо тарзу усулҳои нав тарҳрезӣ мешавад ва амалӣ карда мешавад. он ҳодисаҳое ки дар қисмати шарқи наздик ва баъзе кишварҳои африқоӣ сар заданд, ино барои мо бисёр як далели равшан доир ба он аст ки имрӯз бозингарони сиёсӣ ҳар кишвареро ки зери ҳадафи геосиёсии худашон қарор диҳанд, он кишварро ҳатман ба майдони ҷанг табдил медиҳанд ва ба майдони ҷанг табдил додани ин кишвар ҳадафҳои геосиёсии худашонро, мақсадҳои стратегии худашонро дар он ҷо амалисо месозанд. ва усули аз ҳамада маъмуле ки онҳо рӯи кор мегиранд, ин кишварҳоро бо дасти шаҳрвандони гумроҳи худашон ба майдони ҷанг табдил медиҳанд. новобаста аз оне ки ин кишварҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ хеле рушд карда буданд, сатҳи сифати зиндагии мардум дар сатҳи хеле баланд қарор дошт, онҳо тавонистанд ки бо истифода аз баъзе шаҳрвандони гумроҳи ин кишварҳоро зери ҳадаф қарор диҳанд ва мақсадҳои геосиёсии худашонро дар онҳо пиёда созанд. ва дар ин замина шумо бинед ки он амалҳое ки дар он ҷойҳо сар заданд, рӯи кор омаданд, он низоъҳое ки сар заданд, ҳама бо дасти шаҳрвандони худи ҳамон кишварҳо сар зад ва онҳо фақат нақшаи ин низоъҳо аз хориҷа тарҳрезӣ шуданд. мо дар кишварҳои дигарам имрӯз дар соли махсусан 2020 мушоҳида кардем ки чӣ гуна нақшаҳо аз хориҷа тарҳрезӣ шуд ва бо дасти якчанд шаҳрвандони гумроҳи баъзе кишварҳо дар дохили онҳо низоъҳо сар заданд, баъзе муборизаҳо бар зидди давлату ҳукуматҳои худашон сар заданд ва ин ҳама аз мо тақозо мекунад ки новобаста аз оне ки дар кишвари мо рушди иқтисодиву иҷтимоӣ таъмин аст, сулҳу амният таъмин аст, ин ҳолатҳое ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ сар заданд ва аз он минтақае ки мо ном бурдем, аз мо тақозо мекунад ки дар баробари рушди иқтисодиву иҷтимоии давлат мо бояд ҳамеша кӯшиш ба он кунем ки сатҳи худшиносии миллии ҷомеа низ баланд гардад ва аз ҷиҳати сиёсӣ ҷавонони мо махсусан ва кулли ҷомеа бояд бо донишҳои замонавӣ мусаллаҳ бошанд ва сатҳи зиракии сиёсии ҷомеа бояд баланд бошанд ва онҳо бояд тамоми ҷомеаи мо бояд тафаккури илмӣ таҳлилӣ дошта бошад ва ба ҳар як ҳодисае ки дар ҷомеаи муосир сар мезанад мо бояд аз нуқтаи назари таҳлилӣ баҳогузорӣ кунем, сабабу омилҳои онҳоро дуруст дарк кунем, бозингарони онҳоро бояд дуруст дарк кунем, аз куҷо тарҳрезӣ шудани ин ҳадафҳоро бояд донем. ташкилотҳои экстремистию террористие ки пайдо мешаванд, онҳо низ маблағгузори худро доранд, онҳо низ пуштибони худро доранд, онҳо низ аз куҷое бо яроқ аслиҳа таъмин мешаванд ва аз куҷое пуштибонӣ меёбанд ва ҳеҷ як ҳодисае ки раванди сиёсӣ дар заминаи хушку холӣ ба вуҷуд намеояд. дар ин радиф бояд ҳар як фарди ҷомеаи мо, махсусан ҷавонон, худшиносу худогоҳ бошанд ва мо бояд донем ки аз хориҷа ҳеҷ кас ба нафъи мо кор намекунад, ҳеҷ кас дар фикру андешаи ободиву оромиву пешрафту тараққиёти давлати мо нест. тоҷикистон танҳо ватани мо аст, барои дигарон инҷа ҷои ба даст овардани манфиат аст ва танҳо ватани моро мо худамон обод месозем. мо роҳи муайяни давлатдорию давлатсозии худро дорем. мо эҳтиёҷ ба маслиҳати ҳеҷ як хориҷӣ ҷиҳати пешбурди низоми давлатдорӣ надорем ва имрӯз роҳи давлатдории моро ҳанӯз аҷизосияи 16 шӯрои олӣ муайян карданд, дар конститутсияи мо инъикоси худро ёфтааст. имрӯз мо давлат сохта истодем. ин роҳе буд ки моро аз вартаи ҷангу нестӣ ба рушду тараққиёт оварда расонид ва зиндагии осудаву хушҳолонаи мардуми моро таъмин кард ва агар мо хоҳем ки боз ҳам ба пешрафтҳои дигар рушду тараққиётҳои баландтар ноил гардем, мо бояд ҳамин роҳи давлатдории худро ҳифз кунем
ва инро идома диҳем. Агар пештар дар арсаи сиёсӣ якчанд абарқудрат масоили сиёсии ҷаҳонро ҳаллу фасл мекарданд, имрӯз бисёри кишварҳои дунё даъвои абарқудратӣ доранд ва ҳар кадом мехоҳад фазои таъсиррасонии геосиёсии худро болои давлатҳои муайян дошта бошад. Ва имрӯз давлатдориву давлатсозӣ кардан кори соддаву осон нест. Давлатдориву давлатсозӣ кардан роҳбари соҳибтаҷрибаро тақозо мекунад. роҳбареро тақозо мекунад ки вай дорои тафаккури баланди давлатдориву давлатсозӣ бошад ва хушбахтона мо ин гуна роҳбарро дорем. Дар атрофи сиёсати пешгирифтаи пешрои миллат дар роҳи муайян кардаи давлатдориву давлатсозии он кас муттаҳид бошем ва ҳамин роҳе ки моро ба хушбахтӣ расонидааст идома диҳем, то ки боз ҳам ба зинаҳои баланди давлатдориву давлатсозӣ расем, истиқлолияти мо ва соҳибихтиёрии мо таъмин бошад, сулҳу амният дар он побаҳаҷо бошад. ҳар халқи бохира аз таърих сабақ мегирад. хушбахтона миллати тоҷик ҳам ба гурӯҳи ҳамин ба шумори халқҳои бахира дохил мешавад ки аз таърихи дурдарози худ борҳо сабақ ҳам гирифтааст, хулосаҳои дуруст баровардааст ва бахусус дар замони имрӯз ки хатару таҳдидҳои гуногун ба инсоният таҳдид мекунанд, бахусус ба давлати соҳибистиқлоли мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон хатару таҳдидҳои гуногуне мавҷуд ҳастанд ва мо ба чашми сар дидем як дар даврони истиқлолияти 30-солаи ҷумҳурии Тоҷикистон мо худ масалан миллати тоҷик як ҷанги таҳмилии шаҳрвандиро аз сар гузарондем. ин барои мо як сабақи бузурги таърих аст. дигар ин ки мо бо чашми сар дидем ки дар Ироқ, дар Сурия, дар Яман, дар Либия чӣ воқеаҳое рух доданд, дар Африқои Шарқӣ. аз ҳамин техникаву технологияи иттилоотӣ ҳамин замона ҳам дар инқилобҳои рангае ки дар шарқи наздик сурат гирифтанд, яъне нақши калон бозидаанд. на Ироқ, на Сурия ва на Либия ором нестанд, ваҳдат нест, мардумашон дар шароити ваҳдату оромӣ зиндагӣ намекунанд ва он ҷо ки инқилоб кардан хостанд ки ба ҳаёти гӯё ки аз ин беҳтар хубтар даст меёбанд, имрӯз ба як мулки нообод, ба як мулке ки ҳар рӯз инфиҷор аст, ба як мулки ҳар рӯз кушокушӣ ҳаст, қатл ҳаст, табдил ёфтанд ва мардуми бумии ин се сарзамин ҳамашон муҳоҷир шудагӣ ҳастанд. имрӯз давлатҳои Аврупо чӣ дар Италия, чӣ дар Англия, чӣ дар Германия ва дигар давлатҳои Аврупо муҳоҷир аз куҷо ҳаст? аз Либия ҳаст, аз Ироқ ҳаст, аз Сурия ҳаст, аз Яман ҳаст, аз дигар давлатҳои Африқои шимолӣ ҳаст. унҷа нотинҷӣ, ноамнӣ боқӣ монд, аммо мардум ҳама муҳоҷир шуданд, аз хонаву дари худа партофта ба давлатҳои дигар рафтанд ки он ҷо онҳоро на ҳама вақт хуб мепазиранд. яъне хушбахт нест халқе ки аз ватан беватан мешавад. барои он ки мо миллати тоҷик аз ин дидаҳо, аз ин шунидаҳо, аз ин гуфтаҳо ва хондаҳо хулосаҳои дуруст барорем, бояд ки мо ҳамеша шукр аз он кунем ки давлати мо дар шароити ваҳдат, дар шароити сулҳу субот, дар шароити тинҷиву амнӣ мардумаш умр ба сар мебарад, давлат ривоҷ меёбад, иқтисод пеш меравад, соҳаҳои дигари хоҷагии халқ ба комёбиҳои нав ба нав мушарраф шуда истодаанд. яъне ҳаёт дар як нуқта нахуфтааст ва пеш меравад. имрӯз бинед Тоҷикистон дар хартаи сиёсии ҷаҳон ба сифати як давлати бутун, ба сифати субъекти ҳуқуқи байналмилалӣ дар созмони милали муттаҳид эътироф шудааст, аъзои ҳамаи созмонҳои байналмилалӣ аст. яъне ба қадри ин неъмат ки номаш амн ҳаст, сулҳу суботи ҷомеа ҳаст, ваҳдати миллӣ ҳаст, бояд мо тоҷикон расем, яъне инҳоро мо бояд ҳамчун гаҳвараки чашм эҳтиёт кунем, чунки бе ин миллат нест. амнияту оромӣ ва сулҳу осоиштагӣ барои рушду пешрафт, рушди иқтисодиёт чӣ нақш дорад? рушди иқтисодию иҷтимоии давлати мо мушаххас аст ва дар заминаи побарҷо будани сулҳу амният дар кишвари мо имрӯз давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми шарифи кишвар пайи амалӣ сохтани якчанд ҳадафҳои стратегии худ талош карда истоданд. мо медонем ки дар заминаи татбиқи стратегияи баромадан аз сарбастагиё ки бумбасти коммуникасионӣ имрӯз дар кишвари мо садҳо
ва ҳазорҳо километр роҳҳову шоҳроҳҳо сохта шуда истоданд, ки ин нишонаи ба кишвари транзитӣ табдил ёфтани давлати мо мебошад. дар заминаи дигар мо шумо медонед, ки имрӯз давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадафи дигари стратегии худро ба пуррагӣ таъмин карда истодааст. Ин таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар мебошад. дар оянда тибқи ин ҳадафи стратегӣ кишвари мо бояд ба кишвари содиркунандаи нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза ҳам ба кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҳам Осиёи марказиву ҷанубӣ табдил дода мешавад ва дар бозори минтақавии гидроэнергетикӣ яке аз кишварҳои асосӣ ва калидӣ маҳсуб хоҳад ёфт. таъмини амнияти озуқабории кишвар мебошад ҳадафи дигари стратегии мо, ки имрӯз мо аз тибқи ин ҳадафи стратегӣ давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талош бар он карда истодааст, ки сабати истеъмолии мардум пурра аз ҳисоби маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсоли худӣ таъмин бошад ва чандин номгӯи маҳсулотҳое ҳастанд, ки аллакай Тоҷикистон пурра худро аз онҳо таъмин карда истодааст. ва идомаи ин ҳадафи стратегӣ таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати истеъмолӣ ва истеҳсоли маҳсулотое, ки содироти вазкунанда бошад. ва дар ин замина бо дастовардҳои зиёд мо ноил гарда истодем ва хушбахтона имрӯз дар заминаи таъкидҳои пайвастаи пешвои миллат аксари аҳолии кишвари азизамон, махсусан аҳолии деҳот, захираи дусолаи маводи озуқаи худро аллакай доранд. ва тавре медонем ҳадафи чоруми стратегии мо ин саноятикунонӣ бо суръати кишвар мебошад, ки дар ин замина бисёр тадбирҳо андешида шуданд ва якчанд минтақаҳои озоди саноатӣ дар кишвар фароҳам оварда шудааст ва дар заминаи онҳо бунёди корхонаҳои зиёди саноатӣ имрӯз роҳандозӣ шудааст ва оҳиста оҳиста мардуми шарифи кишварамон бо ҷойҳои кори доимӣ дар корхонаҳои санъатӣ таъмин гарда истоданд ва кишвари мо на танҳо бозори дохилиро бо маҳсулотҳои саноатӣ истеҳсоли худӣ таъмин карда истода, ҳамзамон якчанд номгӯи маҳсулотҳои истеҳсоли саноатӣ ба хориҷи кишвар низ содир карда мешавад. махсусан аз ҷиҳати истеҳсоли симин имрӯз кишвари мо дар минтақа яке аз кишварҳои асосии содиркунандаи ин маҳсулот ба ҳисоб меравад ва яке аз заминаҳои асосии рушди давлатам ин рушди соҳаи саноат маҳсуб мебошад. яке аз ҳадафҳои асосии давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари саноатӣ аграрӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ва ҳамаи ин ҳадафҳо дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 низ пешбинӣ шудааст ва он ҳадафҳое, ки дар ин стратегия пешбинӣ шудааст, бо татбиқи онҳо мо метавонем рушди иқтисодию иҷтимоии кишвари худро даҳчанд таъмин карда бошем. пойдории сулҳу суботи Тоҷикистон ба оромиву амнияти мамлакатҳои дуру наздик бахусус кишварҳои минтақа мусоидат менамояд. кишвари мо дар хати пеши мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои замони муосир қарор дошта дар таъмини амнияти минтақа нақши муҳим дорад ва шарики табиии давлатҳо ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ дар роҳи мубориза бар зидди терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ мебошад. мардуми тоҷик рӯзҳои вазнин ва талху пурташвишро солҳои аввали соҳибистиқлолӣ, ки хоинону душманони миллат ба амал оварда буданд, бо хизматҳо, фидокорӣ ва аз ҷонгузаштанҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паси сар намуд. мардуми тоҷик ба зиндагии шоиста расиду ба сӯи ояндаи боз ҳам хубтару беҳтар, дурахшону устувортар бо барномаву ҳадафҳои мушаххас равона аст. тоҷикистон ба қатори 10 мамлакати ҷолибтарин барои бозидди сайёҳон ба 5 гонаи беҳтарин аз рӯи низоми содаи пешниҳоди раводид ва шоҳроҳи Помир ба 10 роҳи зеботарини дунё шомил шуда, пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба 10 гонаи мавзеъҳои бехатар аз рӯи таъмини амният ворид гардид.
тоҷикистон бо талошу корнамоиҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон кӯшишу заҳматҳои пайвастаи мардуми шарифи мамлакат ва бо шарофати суботу амният рӯз то рӯз ободу зебо ва пешрафта мегардад. дар кишвари азизамон бисёр масъалаҳои иқтисодӣ иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ҳал шуданд. роҳҳову нақбҳо, нерӯгоҳҳои барқи обии хурду бузург, биноҳои боҳашамати истиқоматӣ сохта шуданд. мактабҳои нави замонавӣ бино гардиданд. ҷойҳои нави корӣ ба вуҷуд омаданд. маошу нафақа ҳар сол афзоиш меёбад. кӯдакони бепарастор ва эҳтиёҷманд аз тарафи давлат сарпарастӣ мешаванд. ташаббусҳои сарвари давлати тоҷиконро ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ мекунад. обрӯи байналмилалии давлати соҳиби истиқлоламон то рафт боло меравад. ба муносибати 30-солагии ҷашни бузурги миллӣ истиқлоли давлатӣ сохтумону барқарорсозии беш аз 25 000 иншоот пешбинӣ гардида то имрӯз 18 300 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. ҷиҳати таъмини иҷрои ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо сурати мамлакат танҳо дар соли 2020 дар кишвар 300 корхонаю коргоҳҳои нави саноатӣ бо 6500 ҷойи нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. ҳамчунин барои бокор таъмин намудани шаҳрвандон зиёда аз 193 000 ҷойҳои кори доимӣ ва мавсимӣ дар соли 2020 фароҳам оварда шуд. сулҳу оромӣ асоси пешрафту тараққиёт ва ҳама падидаҳои мусбат дар ҷомеа мебошад. нақши суботу оромӣ дар татбиқи тарҳҳои хурду бузург ва рушди иқтисодиёту иҷтимоиёт ва амалишавии ҳама гуна иқдому ташаббус бисёр муҳим ва калидӣ мебошад. дар охири асри 20 ва ибтидои асри 21 як давлати соҳиби истиқлоли худро барпо кардем ва дар арсаи байналмилалӣ мавқеъ эътибору обрӯи худро пайдо кардем ва бояд ин комёбиҳоро мо аз даст надиҳем. шукр кунем ки тоҷикистон дорем, шукр кунем ки давлати миллӣ дорем, шукр кунем ки як сарзамини ободе дорем ки ҳарчанд ки қисми зиёдаш кӯҳсор аст аммо дар як сол то 3 маротиба ҳосил гирифта метавонем. яъне мо агар заминҳои назди ҳавлигӣ, заминҳои приоритӣ, заминҳои фермерӣ ва дигар заминҳоро агар дуруст истифода барем, мо аз буҳрони масалан кишоварзӣ баромада метавонем. мо худа ба озуқаворӣ таъмин карда метавонем, яъне бехатарии озуқавории кишвара таъмин карда метавонем. ҳамаи ин ба чӣ вобаста аст? бояд мамлакат тинҷ бошад, сулҳу субот бошад дар мамлакат, ваҳдати миллӣ бошад ки деҳқон ба кишташ машғул шавад, олим ба таҷрибаи илмиаш машғул шавад, афсару аскар ба посбонии ватан машғул шаванд ва ҳар кас коре дорад. мегӯянд ку ҳар касеро баҳри коре зоданд. барои он ки ба ҳар кас ба кори машғули мувофиқи дилаш машғул шавад, бояд амнияту тинҷу оромӣ бошад ва ҳар як шаҳрванди тоҷикистон бояд донад ки дар ин сарзамин, дар ин давлат, дар ин миллат сулҳу суботу амн буданаш аз ҳар яки мо вобаста аст. аз ҳар як тоҷик, аз ҳар як тоҷикистонӣ бисёр вобастагии калон дорад. масалан хӯрокара неъмат мегӯем, ман нона неъмат мегӯем, сулҳ, осоиш, амният аз ин да неъмати болотар аст ки агар сулҳу амният бошад нон мешавад. сулҳу амнияту нотинҷӣ бошад мардум гурсна мемонад. мо ин як маротиба таҷриба кардем ку дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ва ин сабақи таърих барои мо бошад ва ман боварӣ дорам ки миллати тоҷики мо аз ҳодисаҳое ки дар шарқи наздик шудаанд, дар масалан ироқу сурияву дар либия, дар воқеъҳое ки дар афғонистон шуда истодаанд, аз инҳо хулосаи дуруст мебароянд ва барои таъмини амният субот дар кишвар тамоми чораҳои заруриро мебинанд ва аз ҳама хубаш ки як меҳнати пурсамари ҳалол мекунанд ки давлат пеш равад. имрӯз роҳи мушаххаси давлатдорию давлатсозии худро дорем ва имрӯз мо хуб дарк мекунем ки ин роҳе ки мо интихоб кардаем роҳи дуруст, роҳи саҳеҳ ва роҳи бисёр санҷидашуда аст ки имрӯз мо маҳз бо шарофати ҳамин роҳи интихоб кардаамон ба бисёр дастовардҳо ва муваффақиятҳои беназир
ноил гардем ва он бадхоҳони миллат ки аз хориҷа лофи ватандорӣ мезананд ва худро ватандор нишон медиҳанд ва бояд донанд ки мардуми шарифи тоҷикистон имрӯз бисёр мардуми зирак аст, мардуми донишманд аст ва сабақи бисёр бои таърихӣ дорад, аз ҳаму костагиҳои роҳи давлатдорӣ давлатсозӣ хуб огоҳ ҳастанд ва он хатогиҳоеро ки дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ бо ҷурми бадхоҳони миллат ва бо пуштибонӣ аз хоҷагони хориҷияшон дар кишвари мо сар зада буд, аз он сабақи таърихӣ гирифтанд ва ҳеҷ вақт он лаҳзаҳоро фаромӯш намекунанд ва ҳамеша бар зидди ин гуна хоинони миллат мубориза мебаранд ва ҳамеша дастаҷамона дар муттаҳидӣ сулҳу амният ва суботро дар кишвари мо ҳатман ҳифз месозанд ва дар пайравӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз ҳам ба зинаҳои баланди тараққиёту пешрафт ноил мегардем. ба шумо барои андешаҳои ҷолибу мушаххас изҳори ташаккур мекунем. бинандаҳои азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо корманди Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, номзади илмҳои сиёсӣ Саидулло Қувватзода, доир ба аҳамияти ваҳдату оромӣ ва сулҳу амният дар зиндагии инсонҳову рушди пешрафти иқтисодию иҷтимоӣ. дар ҳамин ҷо барномаи Замон ва ҷаҳон ба охир мерасад. бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.